ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри пас аз расман мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанаш дар асоси шартнома бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар муддати камтар аз 1 соли фаъолият 100 адад автобусҳои 12 метраи тамғаи Акия истеҳсол кард. айни ҳол дар корхонаи номбурда истеҳсоли автобусҳои 8 метра ҷараён дорад. вале ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри бо мақсади васеъ гардонидани хатти истеҳсолӣ ва саҳм гузоштан дар саноатикунонӣ бо суръати мамлакат лоиҳаҳои ҷадидро дар амал татбиқ менамояд. лоиҳаи хатсайри мардумии Мусича дар хатти сайри микроавтобусии рақами 16 тарҳи нави фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри ба шумор меравад. лоиҳаи ҷадид ҷиҳати дар оянда истеҳсол кардани микроавтобусҳои замонавӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе роҳандозӣ гардид. шуруъ аз соли 2020 бо мақсади боз ҳам беҳтар гардонидани сифати хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятии пойтахт дар баробари микроавтобусҳои Мерседес Спринтер дар хатти сайри рақами 16 се нав микроавтобусҳои муосир таҳти номгузории хатсайри мардумии Мусича ба интиқоли мусофирон оғоз карданд. микроавтобусҳои наву замонавӣ истеҳсоли кишварҳои пешрафтаи дунё буда барои интиқоли мусофирон дар хатсайрҳои дохили шаҳрӣ пешбинӣ гардидааст. тамғаи Карсан истеҳсоли ҷумҳурии Туркия, ҷак истеҳсоли ҷумҳурии мардумии Чин ва микроавтобуси Ивеко истеҳсоли Италия мебошад. микроавтобуси тамғаи Карсан бо 11 ҷойи нишаст ва 15 ҷойи озод барои ғунҷоиши умумии 26 нафар пешбинӣ шудааст. ин нақлиёти ҷамъиятӣ барои роҳат интиқол додани шахсони дорои имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ низ шароити мусоидро фароҳам дорад. микроавтобуси Ивеко бо назардошти як ҷой барои ашхоси имкониятҳои маҳдуд ва 11 ҷойи нишаст метавонад ба ҳисоби умумӣ ҳудуди 25 мусофирро аз нуқтаи А ба нуқтаи Б интиқол бидиҳад. микроавтобуси ҷак истеҳсоли ҷумҳурии мардумии Чин низ барои ғунҷоиши 25 нафар пешбинӣ шудааст. микроавтобусҳои Карсан, ҷак ва Ивеко ба талаботи экологӣ, бехатарӣ, истифодабарию техникӣ ва стандартҳои ҷории байналмилалӣ ҷавобгӯ буда ҷиҳати беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар бозори нақлиётӣ заминагузор мебошад. ин микроавтобусҳо ҳамакнун 2 моҳ мешавад дар хатсайри 16 мусофиронро интиқол медиҳанд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри дар асоси дурномаи фаъолияти худ истеҳсоли яке аз ин се нави микроавтобусҳоро ба нақша гирифтааст. баъди анҷоми муҳлати озмоишӣ мутахассисони ҷамъияти мазкур бо назардошти таклифу пешниҳоди истифодабарандагон, сокинону меҳмонони пойтахт ва бо баровардани хулосаи амиқ як тамғаи муносиби онро тарҳрезӣ, бандубаст ва истеҳсол мекунанд. дар заминаи ҳамин тасмим мо аз мусофирон пурсон шудем ки кадом навъи микроавтобусҳои навро қабул доранд. Ивеко савор шудаги хубтарай васеътарай да нисбат ба фикри ман. бояд одамое ки ростакия бисёртар вақти мода аз ман зарур аст барои ки роҳат рост бесананд. албатта се намуди ҳами микроавтобус дар ман савор шудагиам. намуде ки ба автобус бисёр шабеҳ дорад, ҳамуш камтар барои мусофиро роҳат аст. ҳар се инҳо хеле хуб маршруткаҳои хуб ҳастанд ва ҳам роҳат ҳастанд. нисбат ба Мерседес Спринтер чӣ фарқ дорад ба фикр шумо? ин шароиташ хеле хубтарай навад. шароиташ ба ҳозира ҷавобгоҳ аст. бӯй меша консонер дорад. аба ҳам на он қадар калон аст, на он қадар майда. ҳар ҷои нишасташ хуб аст. шумо ҳаминаш мақбул? бале. Ивеко. бале. якумаш дизайнаш ҳам хушрӯтар нисбати ин дигарош. ҳамон якумаш беҳтар ба назари ман. Карсан. Карсан. ҳамоне ки мо ҳозир дар дохилаш ҳастем. албатта. аз кадом масалан ҷиҳат хубтар аст? дохилаш кушод бар ҳаво аст? шакли ҳамон беруниш нисбати дигарош ба ҳисоби хушрӯтар. лекин дарунаш бошад ба фикра ман якум бор шудам кушод нест нисбати дигарош. дуюмаш барои чӣ? барое ки тезтар ҳаракат мекунам, барвақт дарс намерасем. тезтар ҳаракат мекунад. нақлиёти ҷак ба масъалаи росо истодан, ҷои нишаст, даромадан, баромадан, ҳаворасӣ. хубае барои даромаданаш хубае. баъд нишастгоҳи зиёд дорад. аз ҳамин хотир ба шумо писанд аст. тезтар ҳаракат мекунам. барои шумо ҳаракаташ муҳим аст? барои тезтар ба ҷои лозимӣ рафтан дар кор.
тавре аёнамон шуд мусофирон ҷиҳати дар оянда истеҳсол кардан ва истифодабарии муносиб бештар микроавтобусҳои карсан ва ивекоро интихоб намуданд. дар ин замина хотиррасон мекунем ки лоиҳаи хатсайри мардумии мусича саҳифаи назарсанҷии худро дар шабакаҳои иҷтимоии фейсбук ва инстаграм кушодааст ва корбарону истифодабарандагон оид ба бартарият ва истеҳсоли яке аз ин микроавтобусҳо изҳори андеша мекунанд. аксари корбарон дар фейсбук барои истеҳсол ва оянда истифодабарӣ карсан ва ивекоро интихоб карданд. насиб бобоев навиштааст ки ин микроавтобусҳо кушоду барҳаво буда оинаҳои калон доранд ва ҳамзамон мусофироне ки рост меистанд макону мавзеи мерафтаашонро метавонанд бубинанд. шишаҳои микроавтобуси ҷак хурд аст ва мусофири рост истода берунро дида наметавонад. корбари дигар навишта ки аз ин се тамғаи нақлиёти мусофирбар ивеко бароҳат аст, чунки дар пойтахти федератсияи россия шаҳри москва анқариб 70% нақлиёти мусофирбар аз ширкати итолиёвии ивеко мебошад. назарпурсӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ идома дорад ва ҳар нафар метавонад ақидаи худро дар робита ба афзалият ва истеҳсоли ин микроавтобусҳо дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Akia Avesto Automotive Industry баён намояд. сокинону меҳмонон ва истифодабарандагони хатсайри 16 дар идомаи назарпурсии мо чунин изҳори андеша карданд. ман маъқулам ин ҷак ҷои нишаст зиёд дорад, курсиҳояш роҳат аст. бале ту намуди дигараш нишастгоҳо кам доранд? бале кам дорам, ҷои нишасташон кам астам. яъне ба шумо писанд нест ки росто истода равед? бале мехоҳед ки нишаста роҳат? бале ва барои нишаста роҳат рафтан нақлиёти ҷак бисёр мувофиқ ҳастанд. бале вай карсан ном дорад, истеҳсоли Туркия аст. ба кадом хотир ба шумо писанд омад? ҳар ҷои бисёр дорад, дар онашда ба роҳат мерем, мешинем, росто истода росто наместем. баъд гардишаш чӣ хел, ҳаракаташ, даромадан баромаданаш чӣ хел, ҳаворасияш чӣ хел аст? нас ҳамаш ҳама тарафа маъқулам. аз хатсайри 16 бисёр истифода мебаред шумо? бале бисёр истифода мебарам. микроавтобусҳои лоиҳаи мусича ба шумо писанд аст? албатта хуб аст. кадом намудаш ба шумо писанд аст? бисёртар ба фикри ман ин ҷак хуб аст. ҷак ба кадом хотир? бисёр аз ҷои нишасташ аз ҳамин хотир бисёртар хуб аст. қулаяш ин карсан мебошад. мақсаде ки карсан ҷои шишан калон дорад, ҷои ҳавогузариаш нафт, ҷои барои маъюбон ҳам барои пиронсолоне ки барои баромадан ба автобус вазият мекашанд, ин хеле вазияти қулай дорад. ин ки ҳамчун чизи мушкили мардумро осон мекунад. ҳамун аввале ки баромадан фақат ҳамин карсан рӯзе мешид ҳамин раҷдат мекардем ба ҳамин мерафтем. интизор мешидед ки карсан биёяд? карсан биёяд. даромад баромадаш осона? осон. ростӣ ба ман варианти якум тамғаи карсан дизайни хуб дорад ва ғунҷоишаш ба ман варианти якум бисёртар маъқул аст. яъне шумо овозатонро ба карсан медиҳед? бале бале фикри мо шахси ман аст ҳамин бренди ҷака нақстар аст. тамғои пештара мешинед маъйдатар аст, да маъйдатара ҳамин васитар бошад, байни ҳамин курсиҳо бисёр нағз мешавад. оғоз ман барам ҷак. карсан махсуси бисёртар ҳам туркия ҳам ба мошинҳои европа монандтар, тамғаҳои европа. овози ман карсан. тавре иттилоъ доред, ширкати Akia Avesto Automotive Industry бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии нақлиёти автомобилии истифодаи умум дар шаҳри Душанбе шуруъ аз 31 декабри соли 2019 дар хатсайри микроавтобуси рақами 16 се намуд микроавтобусҳои замонавӣ аз ҳар тамға 5 ададӣ сафарбар намуд ва дар ояндаи наздик бо инобати фикру пешниҳоди шаҳрвандон бандубаст ва истеҳсоли яке аз микроавтобусҳои мазкур дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе ба роҳ монда хоҳад шуд. микроавтобусҳои нав бо камераҳои мушоҳидавӣ муҷаҳҳаз ва дохили ҳар тамғаи он аз якдигар ба куллӣ тафовут дорад. шумораи микроавтобусҳои муосир дар хатсайри рақами 16
15 ададро ташкил медиҳад. 2 моҳи озмоишии истифодабарии микроавтобусҳои Карсан, Ҷак ва Ивеко ба фасли зимистон рост омад ва мусофирони мо ҳанӯз имкон пайдо накарданд ки ин нақлиёти ҷамъиятиро дар рӯзҳои гарми сол таҷриба кунанд. аммо дар ин робита ронандагони ин микроавтобусҳо мегӯянд нақлиёт кондитсионер дорад ва дар тобистон мусофирон аз гармӣ ва камҳавоӣ танқисӣ намекашанд. бисёртар ба мешинам, роҳат аст. Нисбати Ивеко, Ҷаки, Карсан одамо хушона ба роҳат ҳис мекунанд. мо хоҳишманде мегӯям ки ҳамхалӣ бисёртар шавад. Кадом мусофире ки дар мошин ман мешина мегӯям ки и ба ҳазира, и ба роҳата. аз чӣ сабаб боз ин одамое ки маъюбанд ба коляскаанд онҳоро мо ҷо карда метавонем, ҷо дорем. ба одамое ки поҳошон маъюбанд чианд, ба пиронсолон даромадани осон аст, баланд нестанд, баромадаш осон аст. як қадам мемона мебурем. корти донишҷӯ. дар ин замина таъкид менамоем ки раванди пардохти ҳаққи роҳгиро дар микроавтобусҳои ҷадид нақдӣ ва ғайринақдӣ ба роҳ монда шудааст. микроавтобусҳо дар лоиҳаи хатсайри мардумии мусича дар шаҳри душанбе аввалин хатсайри микроавтобусие мебошанд ки ба лоиҳаи ситикорт пайваст шуд. барои харидорӣ ва пур кардани тавозуни кортҳои нақлиётӣ дар нуқтаи аввал маҳаллаи Чортепа, нуқтаи охир маҳаллаи Чаноро ва тамоми истгоҳҳои масири хатсайри рақами 16 терминалҳои экспрессбей насб гардидааст. мусофирон имкон доранд аз хизматрасонии терминалҳо васеъ истифода намоянд. интихоби дурусти шумо василаи рушди хизматрасонии мусофирбарӣ хоҳад буд.